агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 24 январи соли 2023 аз анҷоми тафтиши пешакии тасдиқи фикри айбдоркунӣ ва барои муоятан баррасӣ намудан ба додгоҳ ирсол гардидани парвандаи ҷиноятии абдуалим шарипов, сармусиби бахши фарҳанги шаҳрдории Кӯлоб ва дар як вақт сармусиби мактаби миёнаи рақами 34 хабар дод ӯ ба тасарруфи қариб 202,000 сомонӣ ё $20,000 маблағҳои буҷа айбдор мешавад. маркази матбуоти агентӣ дар шарҳи парванда гуфт, Шарипов Абдуҳалим Олимович дар вазифаи сармусиби бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва дар як вақт тариқи шартномавӣ дар вазифаи сармусиби муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 шаҳри Кӯлоб кору фаъолият намуда, дар давоми фаъолияти корияш бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр дар якчанд ҳолат бо роҳи сохтакорӣ маблағи умумии 202,000 сомониро ҳамчун музди меҳнат ба суратҳисоби корди пластикиаш интиқол додааст. сипас Шарипов маблағи зикри шударо нақдӣ намуда онро бо роҳи аз они худкунӣ ба тасарруфи худ даровардааст ва дар натиҷа бо ин амали ғайриқонунияш ба давлат ба миқдори махсусан калон зарари молиявӣ расонидааст. дар робита ба ҳолати мазкур нисбат ба Шарипов Абдуламид бар асоси моддаҳои 245 қисми 4 банди б ва 323 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, ин парванда аллакай ба додгоҳ супорида шудааст. ба Шарипов бар асоси қисми 4 моддаи 245 барои тасарруфи маблағҳои давлатӣ ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 10 то 15 сол ва бар асоси моддаи 323 барои сохтакории хизматӣ ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё корҳои ислоҳии меҳнатӣ ба муддати аз 1 то 2 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати то 2 сол таҳдид мекунад. вале таҷрибаи додгоҳии Тоҷикистон нишон медиҳад, ки дар аксари мавридҳо мансабдорони бопора ё барои тасарруфи маблағҳо ба даст нафтода дар ниҳоят бо пардохти ягон ҷарима аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда мешаванд.